Раҳим Продакшн. Раҳим? Инҷа биё! Инҷа биё гуфтум! Лабай! Ин чие дар рӯи хона? Чиро кисел мекунӣ маро? Она то барои ту медонӣ? Кие калон дар хона? Мезанам даҳан бинит мешканам. Ҷанг дид ҷоро! Бо мана ба сари ман одам меорӣ. Майда майда та мебиронум. Мама ҳила тамерам. Ана то барои бигир айда ҷанг кун. Ҷанг кун! Қандота бизан Раҳимҷон, қандота бизан нарғул. Е шербачо, ана савет, ана сиёса. Ҳами ҳақиқат, ҳақиқат. Е, гунша амад, гунша инҷа. Е сағира наби, чӣ гапа? Гунша. Е, она то гунша. Ҳама гунша инҷа. Ҳа, гунша. Ҳа, ҳе гунша. Гунша. Ҳа, чаё. Туя. Е? Мегӯй надидям. Ман Раҳим иное занг бизанам, советошон ҳами конкретно кора кардиста. Эҳа. Эй, қандота бизан Раҳимҷон, э. Ассалому алайкум. Акай Раҳимҷон, чӣ хели? Э, о, ака. Хо, гуфтагиёта кардам, ака. Э, аҷоибот. Инем та сиёсат мекунем, дуррас меларза, инем хе, дуррас меларза. О, гуфтамаш, гуфтам, ба сари ман одам набиёр. Мезанам маҷиқ таме, гуфтам, ҳамон советотона кардам. Бачаҳоро ҷамъ кун, биги биё ака, бо ҳами советҳои нав бите. О, сиёсат кун, хаймам ака, обрӯи деҳаем ба пагая кас, дин кас, чӣ мегӯхӣ? Ман ба ҳами совети дӯсто зиндаюм. О, ака, ждат мекунем, биё, э? Майли. Э, шер бачае, ана совет, ана ин дӯст он бошад, ки гирад дасти дӯст дар ҳами ҳолатҳо. Ҳақ и сағирон як чӣ дер карданда. Мешинам ба ҳар куҷое бошад ома. Куҷо мекард? Чӣ кардӣ? Нағушад чӣ кард? Ақл, ақл. Бо мара совет мета. Меша, чӣ кардӣ? Ҳеҷ нам гуфтем. Ку Раҳим нест ку? Охир занг иштадем. Аки беақл ман шумо чикор мекунам? Ман Раҳим гуфтам. Ой, аждаҳор ки ҷо рафтаг охир. Аз бехоҳам ба занг бизанам, ҷентлмен фаҳмидӣ, меояд нигоҳ чӣ корот мекунад. Шумо бирем бахшиш зиёд пурсид. Даше. Э, он шумо девона чӣ сай мета? Раҳим ку? Гуфтесам ку, нахели гуфт бақувват, бақувват. Чизоро рӯй кард. Советҳо, совет чӣ мешава? Чизо якума корора буд кард. Ҳо, буд кардам. Чӣ хел дар? Ҳами гирифтум намихе. Ровня, ина, инем то. Меларза, э, бача. Тарсида. Ягон совет рӯй кард? Советҳои зур зур. Қоғаз пеш, қоғаз пеш. Я татаганзо намефаҳмам. Гуфт ки сус намон, обрӯи моро бихезона мақсад. Дар қишлоқ обрӯи моро пас накунад. Э, бача, мо бачаҳо мизара обрӯша мебардорум, ман намемонам сус. Мо дабартем, чизе шид нашид, мо ҳамиҷа даем. Ака Раҳим гуфт хай мо дабар моная. Ҳад ҳами як хоҳар дора, беҳад метарсам. Хоҳарҷон, ки ҷо де охи? Ёз бе ман хоҳарам да занг бизанам. Хоҳарҷон! Хоҳарҷон, ки ҷо ди охи? Охи бозад чӣ бояд кард? И диюмш диюм турда чикор кунем? Димбора бу сах сах лоб да лоб. Сиёсата бисёртар кунем, уже дозаша бисёр кунем. Мешава. Алои чуша мегирам. Алои чаш. Метонам. Ана, чӣ бане? Як мура гузашт. Ма метонам. Чӣ ба наметони? 100%. Хеле чиста, хеле мужик шидестам. Ана. Мезанам, риш давондай бача гайёр шидай мегум бовар намекунам. Гав нест. Э, боша шида. Ҳамин обрӯи бачаи гузара мебардорем. Хезон, бо обра пас накунӣ, ҳамаро шарманда кунӣ. Тамом, тамом, тамом. Ман рафтам. Хуш омадӣ. Фребиш каде. Мепоемша съёмка мекунем. Канали Раим Продакшн. Гранат. Гранаташ чай? Граната не гранат. Хай тару пул метам. Пул кор мекунӣ қадиё. Мери майда майда мепоемш. Ин мара потаптаги мебахшой биям. Оста бихе шаҳр. Майда майда рафтим. Хоҳарҷон? Хоҳарҷон? Апа ки хорзорум. Куҷода қоша лафка, қоша шапало, қоша куҷода? Реза резаш макунем куҷода? Шуда куҷо? Қошаш ранги дахали бел лапотка куҷода? Хоҳарҷон, мара гӯш кун, мара гӯш кун. Куҷода шуд? Гап мазани ки куҷода шуд? Майла, майла, сиёсат ки Сайёраҷон, майла. Сиёсат кунӣ? Сиёсат. Сиёсат кунӣ. Аҳволи тура би сиёсат. Майда накунша. Майла, сиёсат ки фақат. О, ба ҳамин дилсӯзӣ, на дилсӯзӣ кардӣ ки байна ҳамин рӯз омад. Майла, хоҳарҷон, майла, майла. Майла, фақат сиёсат кун, тамом, майла, Сайёраҷон. Майда, майда накиша, Сайёраҷон. Майла. Гӯш кун. Сиёсат? Мара ку? Медонӣ дахали хуни. Майла, майла, ором ша, ором ша. Шудак ҷой, шудак ҷой сиёсат уш ман қатъиян амрӯз қошлапка ришат мекунам ки ба ман ӯра хали насиҳатш мекунам, васиятш мекунам. Хоҳарҷон, охи гӯш кун, ай рӯи нами содагӣ кун, ахали сиёсат, сиёсат гуфтанат ку ба нами ҳо овардаша, фаҳмидӣ? Гӯш кун, куҷо дараму турди қош? Реза резаш мекунам. Инҷа биё. Не, не, инҷа биё. Э, ту мачо. Кия камера рафтеста. Кия инҷа биё. Менависонем ки бояд занкалона қапидам. Дар канали Раим Продакшн. Збема қасти апама мегирам тиқамара. Апай мара азоб медиҳ. Сара. Зай? Мардак. Сар шуда? О, сар шуда. Ва чӣ мекунӣ маро бедона кардӣ? Чӣ? Чӣ чӣ нафаҳмида? Як бор дигар такрор кун. Сайёраҷон? Чӣ ба рост истодӣ? Занак як чой ки сайёраро охи. Гӯш кун, гӯш кун, гӯш кун. Гӯш кун, се. Дар хоки под бубро сайёраҷон уюм кун. Гӯш кун. Эх, тахе зур мегирифтӣ? Ту ба ин гапҳо чира фаҳмондани бидӣ? Айдай дадромадӣ, додвой кардӣ ки калони хона майл, калони хона майл. Ту ба ин гапҳо чира дар назар дорӣ? Чира фаҳмонданӣ? Сайёраҷон, дар хоки под бумрум, ҳамаша мефаҳмонам. Чира ман ҳеҷ чира дар назар надоштум. Даст аз бифаҳм, ягон тай дигар нахӯрӣ. Не, не, Сайёраҷон, бигиша. Ман просто калони хонаро худат мондагӣ. Ман мондагиам. Тамом. Ман айдани дар даромадам, калони хона кия гуфта пурсидум. Барои ҳамун ки ту калони хона занака мондӣ, ма ки ай калони хона гуфта пурсидум, ки шитоби ҳаёдиш набурора. Чӣ?